Мансур Маҷидов ва як гурӯҳ сокинони вилояти Суғд моҳи июни соли 2010 бо мақсади муҳоҷирати меҳнатӣ ба шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия рафта бо ҳамроҳии сокинони ӯзбекзабони шаҳри Панҷакен машғули кор гардид. ҳамзамон давоми моҳҳои август-декабри соли 2010 аз тарафи фаъолони иттиҳоди байналмилалии террористии ҳизби исломии Туркистон ки шахсияташон ба тафтишот номаълум мебошад, таълимоти махсуси динӣ омӯхта усулҳои даъват ва ҷалбкунии шаҳрвандон ба ин иттиҳод аз худ намуда дар як вақт донишҳои ифротгаронаи худро такмил додааст. ҳамзамон ӯ хабардор гардидааст ки ҳизби исломии Туркистон ба мақсади сарнагун гардани сохти конститутсиони давлати ҷумҳурии Тоҷикистон Осиёи Монад ташкил гарда дорои механизми устувори идоракунӣ буда, маркази он дар вилояти Вазиристони Ҷумҳурии Исломии Покистон қарор доштааст. Бобоёров тахминан моҳи сентябри 2011 бо истифода аз донишҳои ифротгаронааш ба ҷалби шаҳрвандони ӯзбекзабони ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон машғул гардида, аз ҷумла сокинони шаҳри Панҷакен Назаров Ғуломиддин, Муҳаммади Нуриддин, Туроновҳо, Қаюмов, Ботел ҷалб карда шуда ба ҳамин гурӯҳи мазкур аъзогии иттиҳод машғул гаштааст. Минбаъд Бобоёров тахминан моҳи сентябри 2011 бо супориши роҳбарони иттиҳоди ҷиноятии ҳизби исломии Туркистон ки ба шаҳри Уфаи Федератсияи Русия рафта бо амири он Абдулло ном шахс ки дар тафтишот маълум карда шудааст, фаъолнокии худро дар иттиҳоди мазкур ба назар гирифта шуда аз тарафи Абдулло ном шахс Бобоёров Мансур амири ҳамин иттиҳод дар шаҳри Екатеринбург вилояти Свердловск Федератсияи Русия таъин гардида вобаста ба супоришу амрҳое ки аз ҷониби ҳизби мазкур пешниҳод мегардааст бевосита ба иҷро мерасондааст. Мақсади Бобоёров Мансур ва дигар ҳаммаслакони ӯ ки аъзои ҳизби исломии Туркистон ба ҳисоб мераванд ки дар давоми аз моҳҳои август-декабри соли 2010 то лаҳзаи дастгир шуданаш яъне 26 сентябри 2014 ки ин дар ташкилот ба мақсади ғасби ҳокимият ва тағйир додани сохти конститутсионӣ ва тамомияти арзии ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил фаъолият карда, фаъолона иштирок карда, пайваста кӯшиш кардааст ки ин ташкилот ба мақсадҳои худ ноил гардад, аммо аз сабабҳои аз онҳо вобаста набуда мақсадҳои нопоки асти онҳо то ба охир расонда нашуда дар натиҷаи гузарондани чораҳои оперативии ҷустуҷӯӣ Бобоёров Мансур ва дигар ҳаммаслакони ӯ дастгир карда шуданд. Парвандаи мазкур 8 декабри соли 2014 дар ҷониби ман баррасӣ карда шуд дар бидори судии вилояти Суғд.